Салом алейкум бародарон ва хоҳарони азиз ба канали Einfaches Deutsch. Мавзӯи имрӯзаи мо Futur eins замони оянда мебошад. Futur eins замони оянда барои нишон додани амал ё ҳаракат дар замони оянда истифода бурда мешавад. Futur як ҳамчун шакли грамматикии замони оянда аз феъли ёридиҳандаи werden ва масдари феълии мустақилмаъно яъне феъли маъногӣ ба вуҷуд меояд. Ба монанди Ich werde gratulieren. Ман табрик мекунам. Du wirst gratulieren. Ту табрик мекунӣ. Wird gratulieren ва ба монанди инҳо. Дар ҷумла қисми тасрифшавандаи феъли хабарӣ дар ҷойи дуюм ва қисми тасрифнашавандаи он дар охир меистад. Яъне ҳамин феъли вердонеро тасриф карда дар ҷойи дуюм мемонем ва феъли маъногӣ бошад тасриф нашуда дар шакли мастарӣ infinitiv form дар охири ҷумла меистад. Мисол Ich werde meinem Freund zum Geburtstag gratulieren. Ман рафиқамро ба зодрӯзаш табрик мекунам. Замони оянда метавонад инчунин бидуни феъли werden дар презенс ифода ёбад. Агар дар ҷумла замони оянда бо зарф баён шуда бошад, ба монанди morgen, пагоҳ ё übermorgen, фардо ё in 2 Stunden, баъд аз 2 соат, in 2 Tagen, баъд аз 2 рӯз ё in 2 Wochen, in 2 Jahren. Мисол kommt zu uns in 3 Tagen. Вай баъди 3 рӯз ба назди мо меояд. Умедворам мавзӯи имрӯза ба шумо фаҳмо буд. Хонаободу тансиҳат бимонед. Tschüss.